қонун қоидаҳои амалкунанда кафили суботу оромӣ дар ҷомеа ва заминаи пешрафту тараққиёт буда ҳар куҷое ки он амалӣ карда шавад шукуфоиву осоиштагии рӯзгори мардум таъмин мегардад. маҳз ба ҳамин хотир бо пешниҳод ва ташаббуси бевоситаи роҳбарияти олии кишвар барои баландбардоштани шароити зист ва вазъи иҷтимоию иқтисодии шаҳрвандон ва зиндагии шоистаи онҳо баъд аз баррасии умумимиллӣ якчанд қонуну қарорҳо қабул гардиданд ки онҳо хос ба ҳамин мақсад равона гардиданд. имрӯз кормандони милисия дар доираи қонунҳои мазкур амал намуда шаҳрвандонро барои риояи он ҳидоят менамоянд. бо ин мақсад бо ташаббуси роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард ба ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд. нахуст бо роҳбарии бевоситаи намояндаи вазорати корҳои дохилӣ сардори раёсати огоҳонӣ ва пешгирӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонон полковники милисия Бухоризода Мансур Ғоиб, намояндагони кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ дар ҷамъату деҳотҳои ноҳияи мазкур бо фаъолону ҷавонони ноҳия суҳбату вохӯриҳои судманд анҷом дода шуд. зимни вохӯрӣ баромадкунандагон доир ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, пешгирии гаравидани ҷавонон ба нашамандӣ, шомил шудани онҳо ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, таълимоти ғайриқонунӣ динӣ дар хориҷи мамлакат, хушунату зӯроварӣ дар оила ва риояи ҳатмии қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодҳои динӣ таъкиду ҳидоятҳо карда шуда қайд гардид ки танҳо бо риояи қонунҳои мазкур ва ҳисси баланди масъулиятшиносӣ мо метавонем насли имрӯзи ояндаи миллатамонро дар рӯҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва созандагию бунёдкорӣ тарбия намоем. ҳамзамон қайд гардид ки воқеан наврасону ҷавонон ояндаи миллату давлат буда танҳо бо ҳидояту роҳнамоии хиратмандона ва маърифати баланди ҳуқуқию илмӣ мо метавонем ояндаи дурахшони худро таъмин намоем. сипас дар ҷамъияти деҳоти Рованди ноҳияи Ванҷ мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили шашкаи шоҳмот байни ҷавонони ноҳияи Ванҷ ва меҳмонон баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони вазорати корҳои дохилӣ ва ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард суханронӣ намуданд. иштирокчиёни мусобиқаи варзишӣ ба зафарони ғолиб бо тӯҳфаҳои хотираӣ ва ифтихорномаву раҳматнома сарфароз гардонида шуданд. иштирокчиён аз ин сафар ва баргузор кардани чунин чорабиниҳои варзишӣ вохӯриҳои судманд бо ҷавонони ин ноҳия ба худ таъссуроти нек бардошта зикр карданд ки баргузории чунин чорабиниҳо барои баландбардоштани фарҳангу маърифат ва ҳуввияти миллии насли наврасу ҷавон манфиатбахш мебошад. дар анҷоми сафар роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ барои чунин иқдом изҳори сипос ва миннатдорӣ баён намуданд. ман Субҳияи Мастоншоҳ, хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2-и ноҳияи Ванҷ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мебошам. ман миннатдории беандозаи худро ба ташкилкунандагони бозии имрӯзина ки ман дар он дар бахши мусобиқаи шашка ҷои аввалро ишғол намудам, миннатдории беандозаи худро ба ташкилкунандагони чорабинӣ мерасонам. то лаб тару хун дар лабу гармист баданро, то бас накунад дил ҳаракат мижа заданро, аз қувва ба бозуст хаму рост шуданро, аз даст надиҳам домани мақсуди ватанро. ин аст ба модар ба ватан рози дили ман, бигзор ҷаҳон бишнавад овози дили ман. ҷавонон нерӯи ояндасози давлати соҳибистиқлол ва умеду орзуи халқу ватани азизамон мебошанд. ҳукумати кишвар нисбат ба ҷавонон таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ махсус зоҳир намуда ба хотири дастгирии онҳо тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ мегардонад. имрӯз рушди сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоӣ фарҳангӣ ягон давлатро бе иштироки фаъолонаи ҷавонон тасаввур кардан аз имкон берун аст ва ҷавонон дар ҷаҳони муосир ҳамчун қувваи бузурги пешбаранда ва бунёдкор эътироф шуданд. пас месазад ҷавонон аз шароиту имконоти мавҷуда самаранок истифода намуда дар пешрафту шукуфоии давлати азизамон саҳм гузоранд.